мыслить индивидуальности. То есть, шумо бояд ки ҳаракат кунед ки ҳамон ҳунаре ки худованд шумо ба додаги ҳавая ёбед. Чӣ ба ҳаёти ман дига шуд? Чӣ ба ман дига хел зиндагӣ кардам? Чӣ ба ки ман қабати ҳамаи тоҷико ӯзбеко бозор рафта нашистам? Ки фаҳмид? Агар ки манам рафта ҳамон ҷо шистаму хел меистодам, манам ҳамон чиза ёд мегирифтам. Шумо ҳамон инсоне мешед ки гуҷоба ки вақтатуна сарф кунед. Вақтатуна гуҷоба сарф кунед, ҳамон ба шумо бузург мешед. Дигар чиза ёд намегиред. Мана мисол, агар ки одам 10 сол духтурӣ кунад, лётчик шудан метавад ё ки духтур мешад? Духтур мешад. Агар ки одам 20 сол бозор ба стройка ба кор кунад, чиза ёд мегирад? Ҳамон корро ёд мегирад. Ман ҳамин чиза фаҳмидам, ҳамон вақт. Ҳамон вақт фаҳмидам ки не, нельзя это делать. Ба ҳамин ахирай ҳамин 2 сол, 3 сол, 5 сол аст ки фақат гирдуни ман ба мардуми худомо пайдо шуд. Ман бисёр кор кардам, мардуми бегунаҳ хати, барои тез ёд гирифтам. Муҳит. Банка салёни агурсе медонед? Банка салёни агурсе. ҳамин дарони банка ҳамин агурса кушидага, ҳамин ҳамин агурсо, ҳамон бодринко як хел салёни ай. Якта шур, якта ширин нест. Ин чӣ гуфта гап? Окружение, қандата зан. Сета нишона аст ояндаи шумо, нависед. Сета нишонае ки ояндаи инсона тақдири одаме месозад. Сета нишона аст. Якум устози ту кист. Шумо метавонед ки любой инсона пурсед. Сета савол тед, сразу мефаҳмед ҳаёти ояндаи вай 10 соли оянда. Ҳамин чӣ мегӯн яснавидуши будан дар кор нест ки ин чиза фаҳми. Ҳамин сета савол тед, сразу мефаҳмед ҳаёти одам чӣ хел мегузарад. Оянда 10 соли умраш чӣ хел мегузарад, сразу мефаҳмед. Якум саволе ки додан дар кор, устози ту кист? То есть, у кого ты учишься? Кто твой наставник? Устози ту кист? Дуюмин, кадом китоба ту хонда истоди? Китобе ки ту мехони, фикронаи ту месозад. Сеюмин, кто тебя окружает? С кем ты общаешься часто? Атрофи ту ба ки аст? Ё рафиқи ту ки аст? Агар ки атрофи ту ба одамои тавоно бисёр бошад, ту тавоно мешӣ. Одамои илмдор бисёр бошад, ту илмдор мешӣ. Одам вайрон мекунад. Анами сета чӣ нишонаи ояндаи инсон аст? Барое ки одам бузург шад, бояд ки одам коваду ҳамон ҳунари худованд додаги ҳавая ба пеш барад. Диққат. Диққат. Ҳар як инсон ба 204 та ҳунар аст. Научно доказано. Неки ҳамин якташа худованд ту ба додаги зиёдтар. Абу Али ибн Сино ба додаги ки табиб бошад. Фирдавсӣ ба додаги ки нависанда бошад. Дига диққат кардастед. Ҳар як инсон ба неки ҳамон ҳунар додаги, неки ҳамон ҳунара ту агар ки ёби худат ба ҳавая зиёд кунӣ, ту таърих ба мемонӣ. Чибаки ина худованд додаги. Ту ҳавай ба вақтата сарф кун барои ҳавая ба пеш бурдан, тараққӣ додан. Неки аз сабабе ки одам нафсаш калонай, доимо исунзанак мекунад. Як кас мошинфурӯшӣ ка биё манам мошинфурӯшӣ кунам. Як кас хонасозӣ ка биё манам хонасозӣ кунам. Як кас либосфурӯш ка биё манам либосфурӯшӣ кунам. Одам ин хел гумон мекунад. Постоянно вазифаи шайтон чия? Одама фикраша хӯрда дигар роҳ бурдан. Чиба ки вай роҳе ки вай ба мисол ҳунара худованд додагай, вай ҳунар қати вай бисёр хизмат мекунад мардум ба сабаби ҳамин хизмати кардагиш ва ҷаннат ба мефурод. Ман бисёртар омӯхтам одамое ки дар дунё машҳур шудаги ҳастанд. Любой инсоне ки ҳамин вайаш ёфта гирад, индивидуальности худаш ёфта гирад, вай обязательно ҳам машҳур мешад, ҳам ба ҳунар обрӯманд мешад, ҳам сарварманд мешад. Чиба ки ҳамина худованд додаги. баъзе одам ба финансист ба қувват худованд додаги. ту 1000 кунӣ ки вай ба дуруст намебуд. Мухаммад Али вай великий боксёр, худованд додаги. Брус Ли великий. Чиба ки худованд ҳамон ба вақташ саргар ҳава зиёд карда рафт. Барамон ҳамон чиза ёфтан дар кор ки ту ба худованд додаги ай. Якта бача ай бине дега ҳамон
баъзан сатила мунда мезанад, шерои ҷиме мехунад. Тамоми Россия ба машҳура. Аз Тоҷикистон ба фикрам ӯзбек ме тоҷик мебаша фарқаш не. Ҳава индивидуалне. То есть он делает то, что никто не делал до этого. Ки фаҳмид? Нафаҳмид ё фаҳмиде? Ҳаваи машҳур ва бисёртар мешиносам нисбати шумо. Мумкин шумо бинед яки хандатун гирад. Не ки ва ТВ программа ба даъват мекунад, телевизион ба шумо не. Мазмуни гапи ман чӣ? Индивидуалн аст. Якта одам касал шуду. Духтуро гуфтан ки доимо ҳамин наздики аз шаҳр берун зиндагӣ кун ки кислород зиёд бошад. Ҳар пагоҳи рӯзӣ мегашт. Просто пеши ҷангал ба рафта мегашт. Ҳамин либосош ба ҳамин ҳар бор ки мера мегардад мебиёд, бисёр вай алафу вай ҳар чиз мечаспид. Агар кӯсор гардид мечаспад ку алаф. Як рӯз ҳар бегоҳ меомаду мешиста ва тоза мекард. 2 рӯз 3 рӯз тоза кунанда ки нигоҳ кунад липучки. Липучка аст ку нигоҳ кунед, курткаотун ба мечаспад ку, туфлиотун ба мечаспад ку. Як бор 2 бор 3 бор ҳава нигоҳ карду, дида бурмода ҳама омӯхта липучка сохт. Заводи калонтар миллиардер. тамоми чизе ки дар дунё ҳаст одамои оддӣ ихтироъ кардаган, одамои доно не. тамоми чизҳое ки дар дунё ҳаст. ин аҷоиб. Просто ҳамон чиз ба бовар карданат дар кор. ҳамон чиз аз пасаш шуданат дар кор. Всё. ҳамон чӣ меша? Шоколад Несле хӯрдаган бор? Мене чӣ хел пайдо шудага аст? Дар Франсия фақат Рождество аст ку? Кусок шоколад медоданд. Якум шоколад дар Франсия пайдо шудага. Раге ку маргарин мефурӯхтанд Советский Союз ба хотир туман килограмм қати. Ҳамон хел шоколад медоданд, кусок. Ба ами кусок шоколад медоданд. Рождество ба табрик мекардан якдигараш. Кам бошад ки шоколад хунаш боварда ширини, камбағалам боша бояд ҳаракат мекард ки якдигараш. Ширини. Худо ба қурбон бас ку ширини те. Нёкре. Медоданам оно. Ҳамин одам аз сараш базад ки ҳамон вақте ки шумо кусок шоколад даст омадед, ҳамаш неудобна. Ҳамин аз сараш базад ки ҳамина хушрӯ карда, удобни карда ти беҳтар неми. Просто ҳамина коғаз пеш карда дод. Тамом. Ки фаҳмид? Миллионни пул. Миллиардная компания. Барои сарватманд шудан якта фикр бас аст. Ҳамаги якта фикр. Зиёд не. Шумо слишком ракета изобретать не надо, чтобы космос летать, чтобы успешным быть. Один два мысль. Неки ҳамон фикр сари ҳарчута одам намебиёд. Барои ма агар ки саратон як бор не бор ҳамин хел фикрҳои необычни биёд, аз пасаш шавед, ина худованд додаги шумо ба. Ки фаҳмед? ҳаёт ин выбор аст, решение. Ман ҳаётам ба 5 та выбор кардаги ки умри мана дига кард. Якумин вақте ки 3 та вуза ман партофтам, гуфтам ман пул надорам, Россия рафта мехонам. Партофтам чиза. Якумин решение. Дуюмин решение. Когда принял решение, что больше никогда не буду черная работа работать. Сеюмин решение. Вақте ки ман банкроштам 174 та одам ба қарз бафтидам, принял решение. Я буду платить, вернуть каждому из этих людей эти деньги. Хотя они брали эти деньги. Я не знал даже их. Ман одама вообще намешнохтам даже. Ҳар чизе ки ҳаёти шумо ба ҳаст, имрӯза ҳаёт, ин ҳамон натиҷаи пешанги қарори шумо кардагӣ. коре ки шумо карданед имрӯз, худатон ҳамон решение қабул кард ки ҳамин корро мекунам. Худатон вибор кардед. шаҳре ки шумо зиндагӣ мекунед, худатон вибор кардед. оилае ки шумо доред, худатон вибор кардед. партнёре ки шумо кор кардед, типеракун недовольнаед, худатон вибор кардед. коргаре ки типеракун худатон недовольнаед, худатон вибор кардед. кредиту қарзе ки доред, худатон вибор кардед. тақдир дигаҳай, вибор дигаҳай. тақдир ин аст ки шумо мард таваллуд шудед, шумо ин ба ягон дигаргунӣ кардан наметоед. ҳамин оила ба таваллуд шудед, шумо ин ба дигаргунӣ кардан наметоед. ин тақдирай. рӯзи мурдани шумо ин тақдирай. ҳаст чанд та фарзанд мекунед ё намекунед, ин тақдирай. не ки чӣ хел зиндагӣ мебарад, ин тақдир нест.